муосиртарин тарҳ ва дизайни дохили хона. тасмим гирифтем ки хонае ки масоҳати он 170 метри мураббаъ аст бо хурдтарин ҷузъиёташ ба шумо шарҳ диҳем. кадом услуби таҳрезии хона хубтару беҳтар аст? ба роҳатии хонаро ҳатман бояд ба назар гирифт. таъмири ин хона дар стили хай-тек ба сатҳи олӣ ба охир расонда шудааст. чӣ гуна нақшабандӣ шудани ҳуҷраҳо? дар масоҳати муайянгардидаи хонаи мазкур ду ҳуҷраи махсус барои хоб кардан вуҷуд дорад. ороишоти умумии хона, интихоби ранг, равшанӣ, гузоштани мебел, дару тирезаҳо ва дигар ҷузъиёт бори аввал дар барномаи хонаи ман. рӯзҳои наздик дар телевизиони Тоҷикистон.